Конституцияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун бахномаи миллат асоси ҳуқуқии давлатдорӣ ва ҳифзи ҳуқуқу озодиҳои ҳар як шаҳрвандро кафолат медиҳад. Он на танҳо як ҳуҷҷати ҳуқуқӣ, балки рамзи ягонагӣ, муттаҳидӣ, истиқлол ва муқаддасоти миллист, ки роҳи рушди ояндаро нишон медиҳад. ин санади олӣ ба Тоҷикистон имконият дод, ки баъд аз давраҳои душвор ба сӯи осоиштагӣ ва пешрафт қадамҳои устувор гузорад. Конституцияи Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки асоси сохтори давлатӣ ва ҳуқуқии кишварро ташкил медиҳад, 6 ноябри соли 1994 тавассути Райпурсии умумии халқӣ қабул гардид. ин ҳуҷҷати олии ҳуқуқӣ заминаҳои бунёдии ташкил ва фаъолияти мақомоти давлатӣ, ҳуқуқу озодиҳои шаҳрвандон ва таъмини адолати иҷтимоиро муайян мекунад. Конституция қонуни асосӣ ва шаҳодатномаи миллат ба шумор рафта, маҳз дар асосу партави он зиндагии моддиву маънавии ҷомеа ва фазои мусоиди кору ҳаёти ҳар як сокини кишвар ба танзим медарояд. Конституцияи Ҷумҳурии Тоҷикистон бо бархурдорӣ аз миллият ва ҷавобгӯ будан ба тамоми ниёзҳои ҷомеаи ҳуқуқбунёди демократӣ дар ҷомеаи ҷаҳонӣ мавқеи хосеро касб менамояд. тавре президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид намуданд, боиси ифтихор аст, ки қонуни асосии мо дар миқёси кишварҳои аъзои иттиҳоди давлатҳои мустақил дуюмин конституцияи бо роҳи райпурсии умумии халқӣ қабулшуда мебошад ва аз ҳамон рӯзи таърихӣ то имрӯз мардуми мо ин санаи тақдирсозро ҳамасола чун яке аз ҷашнҳои муқаддаси давлативу сиёсӣ бо шукӯҳу тантана таҷлил менамоянд. имсол ҷумҳурии Тоҷикистон 30-мин солгарди қабули конститутсияи худро ҷашн мегирад, ки ин санади таърихӣ дар тӯли 3 даҳсола ҳамчун асоси сулҳ, субот ва рушди устувори давлат хизмат кардааст. аз рӯзи қабул то имрӯз ба Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон якчанд маротиба тағйирот ва иловаҳо ворид карда шуданд. тағйироту иловаҳо ба Конститутсия тавассути райпурсиҳои умумии халқӣ ва тавассути Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон сурат мегиранд. ин тағйиротҳо барои мутобиқ кардани Конститутсия ба вазъиятҳои нави сиёсӣ, иҷтимоӣ ва иқтисодии кишвар, инчунин бо мақсади ислоҳоти қонунгузорӣ ва беҳбуд бахшидан ба низоми идораи давлатӣ зарур шуморида мешаванд. тағйироти аввал ба Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон 26 сентябри соли 1999 қабул шуд. ин тағйиротҳо бо мақсади таҳкими низоми идораи давлат ва мутобиқ кардани сохторҳои он ба талаботи замони пас аз ҷанги шаҳрвандӣ сурат гирифтанд. тағйироти соли 1999 яке аз муҳимтарин марҳилаҳо дар таърихи конститутсионӣ ба ҳисоб меравад, зеро он ба ҳамгироии миллии ҷомеа ва таҳкими сулҳу субот мусоидат намуд. марҳилаи дигари ворид кардани тағйирот ба Конститутсияи Тоҷикистон 22 июни соли 2003 сурат гирифт. тағйиротҳои ин сол ба тартиботи интихоботӣ ва фаъолияти мақомоти қонунгузорӣ дахл доштанд. яке аз тағйироти асосӣ ин буд, ки муҳлати фаъолияти президент аз 5 сол ба 7 сол дароз карда шуд, ки барои идомаи ислоҳоти давлатдорӣ ва рушди иқтисодӣ мусоидат намуд. 22 майи соли 2016 маротибаи охир ба Конститутсияи Тоҷикистон тағйирот ворид карда шуд, ки муҳимтарини онҳо бо масъалаҳои ташкили мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, ислоҳоти судӣ ва фаъолияти ҳизбҳои сиёсӣ алоқаманд буданд. яке аз тағйиротҳои қабулшуда ин хориҷ шудани калимаи сарқонун дар қавсайн аз ном ва матни Конститутсия буд. ҳамин тариқ тағйироти конститутсионӣ дар ҷараёни ислоҳоти сиёсӣ, иқтисодӣ ва иҷтимоии Тоҷикистон нақши муҳим мебозанд. ҳар як тағйироти воридшуда ба Конститутсия бо мақсади таъмини рушди устувор ва мутобиқшавии низоми ҳуқуқӣ ва сиёсии мамлакат ба талаботи замон сурат мегирад.
конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон ҳамчун ҳуҷҷати олии қонунгузорӣ на танҳо асосҳои ҳуқуқӣ ва сохтории давлатро муайян мекунад, балки нақши асосиро дар ҳифзи сулҳу субот ва осоиштагии мамлакат мебозад. дар ин барнома мо аҳамияти ин санади таърихиро ба таври муфассал баррасӣ намуда, нақши онро дар таъмин намудани бехатарию аҳамияти сайёҳон ва сайёҳат таъкид менамоем. باید قید نمود که امنیت و بخطری شهروندان مخصوصا شهروندان خارجی که به جمهوری تاجیکستان تشریف می‌آورند خیلی مهم برای هر یک کشوری که در آن سیاحان تشریف می‌آورند مهم میباشد و خوشبختانه جمهوری تاجیکستان طول چند سال است که در رده‌بندی جهانی و در دایره برگزاری تحقیقات‌ها یا پرسش‌های کارشناسان بین‌المللی کشور ما امن‌ترین مخصوصا شهر دوشنبه در جهان شناخته شده است و البته شهروندان خارجی که به جمهوری تاجیکستان تشریف می‌آورند اگر قانون‌های عملکننده جمهوری تاجیکستان را که خلل نکنند برای آنها نیز طبق قانون‌های عملکننده که سرچشمه می‌گیرند از سرقانون از کنستیتوسیون جمهوری تاجیکستان تامین می‌نماید. برای تامین بخطری سیاحان میلیسیای سیاحی تأسیس داده شده است که برای بخطری سیاحان فعالیت می‌کنند. конститутсия ин на танҳо маҷмӯи қонунҳо ва принсипҳои ҳуқуқӣ, балки рамзи ягонагӣ ва устувории давлат аст. ҳарчанд таърихи инсоният шоҳиди зиёд шудани низоъҳо ва ҷангу хунрезиҳо шудааст, таҷрибаи сулҳоварии тоҷикистон намунаи барҷастаи он аст ки чӣ гуна бо роҳи ҳуқуқӣ ва сиёсӣ метавон ба як ҷомеаи ором ва устувор расид. ба туфайли қабули конститутсия ва эҳтироми принсипҳои дар он муқаррар гардида, тоҷикистон тавонист як роҳи осоиштагӣ ва бехатариро пеш гирад. аҳамияти конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон дар сулҳу субот ва осоиштагӣ аз он иборат аст ки он заминаҳои ҳуқуқии таъмини амнияти миллиро муайян мекунад. қонунгузорӣ ки дар асоси конститутсия таҳия шудааст, кафолати ҳуқуқу озодиҳои шахсият ва шаҳрвандро таъмин намуда, шароити мусоид барои тараққиёти иқтисодӣ ва иҷтимоии мамлакатро фароҳам меорад. ба ин васила ҳар як шаҳрванди тоҷикистон метавонад дар фазои ҳуқуқӣ ва иҷтимоии ором зиндагӣ ва фаъолият кунад ки ин муҳимтарин асос барои тартибот ва амнияти миллӣ мебошад. бо назардошти он ки ҷумҳурии тоҷикистон ҳамчун як кишвари сайёҳӣ ва дорои табиати зебову ҷаззоб мебошад, масъалаи амнияти сайёҳон яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати давлат маҳсуб меёбад. сайёҳӣ ҳамчун як соҳаи муҳими иқтисод метавонад ба рушди устувори кишвар ва беҳбудии зиндагии мардум мусоидат кунад. вале барои он ки сайёҳон худро дар кишвар озод ва бехатар ҳис кунанд, низоми ҳуқуқии пойдор зарур аст. дар ин маврид нақши конститутсия хеле муҳиму калидист. дар заминаи конститутсия қонунҳои марбут ба фаъолияти сайёҳӣ таҳия ва қабул шуданд ки онҳо ба амният, ҳифзи ҳуқуқи сайёҳон, муҳофизати захираҳои табиӣ ва муҳити зист нигаронида шуданд. ин қонунҳо на танҳо ҳимояи ҳуқуқи шаҳрвандони мамлакат, балки меҳмонон ва сайёҳонро низ кафолат медиҳанд ки ҳуқуқу манфиатҳои онҳо дар тоҷикистон ҳифз мешаванд. قبول کنستیتوسیا در جمهوری تاجیکستان این زمینه گذار شد برای همه دیگر قانون‌ها و برنامه‌ها، مخصوصا در ساحه سیاحی هم نیز بعد از تأسیس کمیته رشد سیاحی قبول قانون جمهوری تاجیکستان درباره سیاحی که امروز فعالیت دارد که این سرچشمه میگیرد از کنستیتوسیا جمهوری تاجیکستان در دایره آن تهیه شده است.
ҳамин тариқ конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон на танҳо ба амнияти дохилии мамлакат таъсир мегузорад, балки боиси рушди сайёҳӣ ва ҷалби бештари сайёҳони хориҷӣ низ мегардад. бехатарии сайёҳон ин масъалаест ки дар тамоми ҷаҳон хеле муҳиму ҳассос мебошад. дар шароити ҷаҳони муосир ки хатари терроризм, ҷинояткорӣ ва дигар таҳдидҳо афзоиш меёбанд, кишварҳое ки ба бехатарии сайёҳон ғамхорӣ мекунанд, имконияти бештар доранд то бозори сайёҳии худро рушд диҳанд. дар ин маврид низоми қонунгузорӣ ва муқаррароти ҳуқуқии кишвар бояд на танҳо бо меъёрҳои байналмилалӣ ҳамоҳанг бошад, балки ба шароити маҳаллӣ мутобиқ гардад. тоҷикистон бо қабули қонунҳои махсус дар асоси конститутсия тавонист як фазои бехатар ва мусоидро барои сайёҳон таъмин намояд. конститутсия инчунин ба ҳимояи ҳуқуқ ва манфиатҳои сайёҳон, муҳофизати онҳо аз ҳама гуна таҳдидҳо ва мушкилот дар давоми сафар саҳми муҳиме мегузорад. аз ҷумла бо назардошти он ки тоҷикистон дорои иқлими кӯҳӣ ва минтақаҳои дурдасти табиӣ мебошад, масъалаи таъмини амнияти сайёҳон дар ин гуна минтақаҳо низ аҳамияти хос дорад. қонунҳои марбут ба муҳофизати сайёҳон дар ҷойҳои табиӣ, нақлиёт, хизматрасонӣ ва роҳнамоӣ дар асоси конститутсия таҳия гардиданд ва онҳо барои ҷалби бештарини сайёҳон мусоидат мекунанд. сулҳ ва осоиштагӣ ин натиҷаи талошҳои ҷиддии давлат, ҷомеа ва ҳар як шахсият мебошад. тоҷикистон бо таҷрибаи махсуси худ дар ин самт тавонист ҷомеаи ором ва устуворро бунёд кунад. конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон ҳамчун асоси ҳуқуқии ин тартибот ҳама гуна таҳдидҳо ба амнияти миллӣ ва сулҳу суботи мамлакатро дар назар мегирад ва кафолат медиҳад ки низоми ҳифзи ҳуқуқ ҳамеша фаъол ва пурсамар бошад. ин кафолатҳо на танҳо барои шаҳрвандони мамлакат, балки барои ҳамаи меҳмонон ва сайёҳоне ки ба тоҷикистон меоянд низ дахл доранд. албатта гуфтам ба маврид аст ки тамоми он меъёрҳои ҳуқуқие ки аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ қабул шудааст дар сарқонуни мо, қонуни асосӣ яъне конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон дарҷ гардидааст ва далели ин гуфтаҳо ин моддаи яки конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон мебошад ки гуфта шудааст ҷумҳурии тоҷикистон давлати соҳибихтиёр, ҳуқуқбунёд, дунявӣ ва ягона мебошад. яъне новобаста аз дину нажод тамоми шаҳрвандони хориҷӣ метавонанд озодона ба тоҷикистон биёянд ва дар ин ҷо сайру сайёҳат намоянд. дар раванди таъмини амнияти сайёҳон якчанд самтҳо мавҷуданд ки бевосита ба конститутсия ва қонунгузории миллӣ вобастагӣ доранд. яке аз ин самтҳо таъмини амнияти физикӣ ва равонии сайёҳон мебошад. ҳар як шахс ки ба кишвар ташриф меорад мехоҳад худро дар муҳити ором ва бехатар эҳсос кунад. ин оромӣ ва амният аз принсипҳои муқарраршудаи конститутсия сарчашма мегирад ки онҳо ҳуқуқу озодиҳои ҳар як шахсро кафолат медиҳанд. ҳамин тариқ сайёҳон метавонанд дар фазои орому осуда аз зебоиҳои табиӣ, фарҳангӣ ва таърихии кишвар баҳра баранд. нуқтаи муҳими дигаре ки дар асоси конститутсия амалӣ мегардад, ин таъмини ҳифзи мероси фарҳангӣ ва табиии мамлакат аст. тоҷикистон бо таъриху фарҳанги бой ва мероси беназири худ ҳамчун як маркази ҷолиби сайёҳӣ шинохта шудааст. ин мероси фарҳангӣ ва табиӣ бояд на танҳо барои наслҳои оянда ҳифз карда шавад, балки ҳамчун сарвати миллию байналмилалӣ ба сайёҳон низ муаррифӣ гардад. конститутсия ва қонунгузорӣ дар ин самт низ нақши муҳим дорад ки онҳоро метавон дар системаи ҳифзи объектҳои таърихӣ ва табиӣ мушоҳида кард. ҳамин тариқ конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон ҳамчун санади асосии ҳуқуқӣ ва сиёсӣ заминаи мустаҳками сулҳу субот ва осоиштагии мамлакатро фароҳам меорад.
дар шароити глобалӣ ки масъалаи амният ва бехатарӣ дар саросари ҷаҳон муҳимати хос пайдо мекунад, нақши конститутсия дар таъмини амнияти сайёҳон низ рӯ ба афзоиш аст. сайёҳон метавонанд боварӣ ҳосил кунанд ки тоҷикистон як кишвари бехатар ва муносиб барои сафар мебошад ки дар он ҳуқуқу озодиҳои инсонӣ кафолат дода шуданд. амнияти онҳо на танҳо дар асоси низоми бехатарӣ амалӣ, балки дар асоси қонунгузории мустаҳкам ки дар конститутсия муқаррар гардидааст ҳифз мешавад. ҳамин тавр конститутсия ин на танҳо ҳуҷҷат, балки кафолати оромиву осоиштагӣ ва рушди устувори кишвар аст. тоҷикистон ки бо сулҳ ва суботи худ шинохта шудааст, тавассути конститутсия на танҳо ба бехатарии шаҳрвандони худ, балки ба амнияти ҳамаи онҳое ки ин кишварро ҳамчун макони сайёҳии хеш интихоб мекунанд, замина мегузорад. ин ҳуҷҷат дар таъмини оромӣ, осоиштагӣ ва амният нақши марказӣ дорад ки онро барои рушди тамоми соҳаҳои ҳаёт аз ҷумла сайёҳӣ муҳайё месозад.